Мерам хона, очама мегирам, ужин кунӣ меравем. Очам имрӯз корхона омад, иқа шишта зани раиси моха иқа чахчах кардан, қа шишта корхонада. Ҳам тарафҳои мода харид дошта, баъд ҳам корхона омад, қа шишта рафт хона. Бо маслиҳат кардем, ки бега як кор мебурам, ужин кунӣ меравем гуфта. Баъди ужин мегӯем ба як парк биравем. Хали ҳаво салқин, шамол, даже можно сказать, холодно. Ай хона биромадам, агарам костюмчаам пӯшам, ба биром, ки шамол мешавад дар парк. Намхари хава дальше у видеои Урфара бо мемонам. Ина шашликои хеле гирифтем. Урфа чӣ қавае нағзе, инҷа шиштем. Хали айрано гирифтем. Ҳозир бояд намуд эзме мебиёранд, инҷада мешинем, мехӯрем.